дӯстон хушхабар барои тамоми муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд ва документҳояшон мушкилӣ дорад. Пас мо ба шумо Акай Баҳодурро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва тӯли чанд сол дар ин соҳа кору фаъолият дорад. Агар дӯстони азиз ба шумо регистратсия, патент, ННН, СНИСТ ё трудовой договор ё мигратсиони карта дар кор дошад, марҳамат ба Акай Баҳодур муроҷиат кунед. Иншоалло ки ҳамаи корбора документҳоро тахт карда медиҳад. ва аз номи канали мо дӯстон Насим Теҷа ҳатман салом расонед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамаи канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400д, сеюм кӯча. 10 сотиқ замина дар хонаи дӯстони азиз. нархша 150 000 сомонӣ мегӯяд. дорои аловхона, оғил дар пеши хона, масҷид, магазин ҳастай. документҳош ҳамаш 100% бародоро. ашои документҳош ягон проблема надорад. 150 000 сомонӣ боз арзони хуб мешавад. дӯстони азиз, марҳамат занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, хушхабар, мо ба шумо корти Тинькоффро тавсия медиҳем ки беҳтарин корт аст ва ба Тоҷикистон дар тӯли як моҳ то 20 000 рубла бе комиссия пул равон карда метавонед. дӯстони азиз, шумо кортро заказ кунед, бесум аст, бесплатни ройгон мебошад ва дар дарунаш як симкарта ва як кошелёк падарка дорад. ва агар касоне ки дӯстони аз номи канали мо Насим Теҷа салом расонад, боз як то як навошники беспроводной падарка дорад. дӯстони азиз, аз номи канали мо ҳатман салом расонад, туҳфа дорад. ин ҳами карта бо ҳамроҳи кошелёк ва як навошники беспроводной мақсад ки туҳфа мекунад. дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат аз номи канали мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод бародаро. 4 дар хонаи 8 сотиқ заминай дар ноҳияи Калхозобод, Ҷалолиддини Балхӣ. нашоди документош 100%. 4 дар хона бо мақсад лои бардоштагӣ, кришаш пӯшондагӣ, дар тиреза часпондагӣ нестай. дидесен хай дӯстони азиз, 8 сотиқ замина срочно фурӯхтан дар кӯрай. нархша 70 000 сомон мегӯяд. нашоди документош ҳамаш 100%. касоне ки дӯстони хадрони алӣ бошад, аз 70 000 сомонӣ арзон мешавад. марҳамат, касоне ки аз Калхозобод мақсад хонахар бошед, ба ҳамин якара замина дар номерҳои 19 12 дӯстон
занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтари хонаро аз худи суҳбааш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад. ишам дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхия бародаро, ана Калхозобод, мақсад Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод 5 дар хонаи 10 сотиқ заминаи дӯстони азиз. Заминаш калони хушрувай. Дидестен хай дӯстони азиз, заминаш текскаги дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи нархша 250,000 сомон мега, боз арзон мешавад бародаро. Марҳамат, дидестен 5 дар хонаи дӯстони азиз. 5 дар хона 10 сотиқ замин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, сарошна фурӯхтан дар Курай. Марҳамат, дар номерҳо 0066 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сӯҳбаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба чорум хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ситораи Сурх, деҳаи Навобод ҷойгир аст. деҳаи нав буда магазин, мактаб дар наздикии деҳа ҳастай. ҳавли гирдаш маҳкам дарвоза дорад. 3 хона бо деворҳо, дару тиреза маҳкам аст. хона бомпӯшт дорад. бародаро танҳо таъмири дилхоҳ намуда барои зиндагиятон омода мекунед. дар яке аз хонаҳо ҳаммом ҷойгир аст. дар қисмати берунӣ ҳавлӣ бошад, ҳоҷатхона ҷойгир аст. дар ҳавлӣ барои сохтмони иловагӣ санг ва қум ҷойгир аст. бобати нархаш бо муштариёни хуб ва ҷиддӣ муомила карда мешавад. хона дорои ҳуҷҷатгузорӣ пурра астай. нархша дӯстони азиз 168,000 сомон мега, боз муомилаи хуб дорад. марҳамат, дар номерҳои 2142 занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтари хонаро аз худи сӯҳбаш метавонед дастрас кунед. сон кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акай Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акай Собир дӯстон беҳтарин шахсият барои мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, иншоалло ки ана одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем. баъдро номерҳои WhatsApp мондагиаш муроҷиат кунед ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш спонсорҳои моро дастгир кунед. хай дидестем ба кадоме ки агар граница дар кор бошад, ё ки ба кадоме ки картаи Тинков дар кор бошад, ё ки ба касоне ки нашои документҳо проблема дошта бошед, ба Акай Баҳром муроҷиат кунед. иншоалло ки ҳамаи кор бурда ҳал мекунад. шербачаҳо, ба ҳамаи спонсорҳои мо дастгир кунед. любой проблема шед, иншоалло ки ҳал мекунад. баъдро мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз 5 дар хонаи 12 сотиқ замине дар ноҳияи Данғара қарор дорад. нархша 235,000 сомон мега. 5 дар хона, гирдиш маҳкам, дарвоза дорад. 12 сотиқ замине дӯстони азиз. дидесен хай овшам дар пеш ҳастай, свечам ҳастай. бародаро нархаш 235,000 сомони, боз муомила дорад. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сӯҳбаш дастрас кунед.
дӯстони азиз, шашумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯши мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи боғпарвараш мегӯянд. 3 дар хона 6 сотиқ замин аст дӯстони азиз. Дар наздикиаш мактаб, магазин ҳастай, духтурхонаам ҳастай дар наздаш. Хулоса 3 дар хона бо ремонтҳои хуб аст бародаро. Нархша 85 000 сомон мега срочна хона фурӯхтан дар кори бародаро. Марҳамат, дар ноҳияи Данғара нашоди обу сведеш ягон чи гуфтагӣ нестай. Агар ба каломе ки масъала дар кор бошад аз ноҳияи Данғара хона 3 дар хона 6 сотиқ замин. Марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. Шед бачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. Иншоалло ман боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. Дастгири шумо пешравӣ. дӯстони азиз, хонаи навбати мо ҳафтумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Бакавулш мегӯянд. 3 дар хона 6 сотиқ замин аст дӯстони азиз, дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Бакавул. Кухни, ҳаммом дар даруни хона ҳастай дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ 260 000 сомонӣ бо ремонтҳои хуб ва замонавӣ ҳастанд. 3 дар хона 6 сотиқ замин бардоро. Марҳамат, дар номерҳои 880 28 97 14 занг бизанед дӯстон, маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. эълон дӯстони азиз, касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошед, мошин ё ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон трактор, марҳамат, метавонед дар WhatsApp равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда рекламаи хубаш мекунем. Дар номерҳои WhatsApp 318 марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки подписатсия карда набошад, подписатсия кунед. Ана як китай дига бо хонаи арзонака пешкаш мекунем. Хонаи фурӯши мо дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзорш мегӯянд. 3 дар хонаи 6 сотиқ заминай. Хулоса хона бо сементблок бардоштага дӯстони азиз, кришаш пӯшондагӣ, дар тиза часпондагӣ нестай. 3 дар хона, кухни, туалет дорад, баня, подвал, ҳамаш хулоса дар беҳтарин ҳолатай. Марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошад, 3 дар хона 6 сотиқ замин бо ремонти миёна, бо сементблок бардоштагӣ дидесен хабарро. Инаиш баняшай, подвал, туалет, кухни, ҳама чиз дар дурунаш ҳастай. Полни 4 тарафаш маҳкам, дарвоза часпондагиай. Нархша 180 000 сомон мега дӯстон, марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 9-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, деҳаи Ғайрат, ҷамоати Заргараш мегӯянд дӯстони азиз. 2 дар хонаи 6 сотиқ заминай. Хулоса дидесен дар чӣ хеле ҳолатай хона срочна фурӯхтан дар корай. Дар наздикии хона дӯстони азиз магазин ҳам дорад. 2 дар хона 6 сотиқ замин, деҳаи Ғайрат, ҷамоати Заргараш мегӯянд. Кухни, баня дар даруни хона бародаро. Нархша 300 000 сомон мега, боз арзон мешавад. Марҳамат дӯстон, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, занг бизанед ҳамякара. Телефонно барои тамос 403 33 33 23. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 10-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, деҳаи Чашмаи Ягӯш мегӯянд. 8 дар хонаи 4 сотиқ замин, хона деэтажаи бародаро. Дидесен дар ҳолати миёнаи хона, ремонти миёна кардагӣ. Касоне ки аз шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз хонахар бошед, 8 дар хона 4 сотиқ замин, хона ремонтҳои миёнавӣ дар шаҳри Хуҷанд, Чашмаи Як. нархша 270 000 сомон мега дӯстон, боз арзон мешавад. Дар номерҳои 36 марҳамат муроҷиат кунед.
دوستان عزیز 11مین خانه فروشی ما در ناور امروزه قرار دارد در شهر وحدت دهه سرخچشمش میگن 4 در خانه 9 سوتیق زمین دتا ویراند دارد. خانه ده اتاژه دوستان عزیز دیده سنخای در چخلی حالت 9 سوتیق زمین 4 در خانه ده ویراند در شهر وحدت دهه سرخچشمه. نرخش دوستان 250,000 سومانی میگه. مرامت کسانی که از شهر وحدت خانه خراب باشه شهر بچه‌ها انا زنگ بزنید در نمرهای 7418 معلومات پرو انیتاری خانه رو از خود سیاوش دسترس کنید. подписаться کنید شهر بچه‌ها لایک رو فراموش نکنید. دوستان عزیز میگذاریم با 12ام خانه فروشی ما در ناور امروزه. خانه فروشی ما قرار دارد در شهر کولоб کوچه خوایدуллоев میگن مسجد алобердӣ 4 در خانه دوستان 3 سوتیق زمین коридори 9 метра ҳавлиеш бетонпӯш мебошад. кухни ҳоҷатхона дора вана дар дохили хона. нашоди обш дорад гирдиш маҳкам дарвоза дорад. подвал дорад. хонаи замонавӣ масҷид магазин мактаб ҳама чиз дар наздикиаш ҳастад. нарша дӯстон азиз 270,000 сомон мега. боз аренда ҳам дода мешавад. марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. دوستان واتساپ ما برای реклама کردن چیزی دارید خانه زمین کوارتر یگون اپارات یگون کمپانی یگون تراکتور مرحمت میتونید در واتساپ روان کنید. ان شاء الله که ما در ویدیو آینده رکلامش میکنیم. خیر تو ویدیو آینده در پناه الله باشید.